дар доираи ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати вусъат бахшидани корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва иҷрои дастуру супоришҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Муқим-1 маркази савдову хизматрасонӣ ва утоқҳои корӣ воқеъ дар кӯчаи Ҷаббор Расулови ноҳияи Сино сохта ба истифода дода шуд. Иншооти мазкур аз 11 ошона иборат буда, сохтмони он моҳи январи соли 2020 оғоз гардида, дар давоми 2 сол сохта ба истифода дода шуд. Бинои баландошона дар асоси имкониятҳои фароҳамнамудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти рушди соҳибкорӣ ва дастгирии бахши хусусӣ бунёд ёфта, ороиши намои берунии бино ба зебоии шаҳр зебоӣ зам менамояд. бо назардошти баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасониҳои муосир ба аҳолӣ ва қонеъ намудани талаботи истеъмолкунандагон, дар 2 ошёнаи аввал маркази савдову хизматрасонӣ ташкил гардидааст. 9 ошёнаи дигари бинои навсохт дорои утоқҳои корӣ мебошад, ки барои фаъолияти самту соҳаҳои гуногун шароити мувофиқ фароҳам оварда шудааст. ҳамчунин дар доираи дастуру супоришҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ҷалби ҷавонону наврасон ба машқу тамрини бадан дар ошонаи сеюми бино толори замонавии варзишӣ сохта шудааст, ки сокинон метавонанд барои ҳифзи саломатии худ аз он пурсамар истифода баранд. барои осон кардани мушкили истифодабарандагони хизматрасониҳо дар бино 2 лифти замонавии тезсуръат, ки иқтидори борбардориашон то 800 килограммро ташкил медиҳад, насб карда шудааст. дар таҳхонаи бино бо ба инобат гирифтани шумораи зиёди автомобилҳо барои 40 мошини сабукрав таваққуфгоҳи замонавии зеризаминӣ сохта шудааст. дар ошонаи якуми бино шабонарӯзӣ посбон ба соҳибкорон хизмат мерасонад. дар давоми пешбурди корҳои сохтмонӣ дар ин бинои замонавии баландошона аз 50 то 60 нафар ба кор ҷалб гардида, ба онҳо музди меҳнати арзанда пардохт карда шудааст. дар маҷмӯъ дар иншооти мазкур барои 38 ширкат офиси корӣ ва 2 нуқтаи савдо ва хизматрасонӣ сохта шудааст, ки дар онҳо метавонанд зиёда аз 500 нафар бо ҷойҳои нави корӣ таъмин гарданд.